ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Рафтаҷи. Дӯстони азиз, дар инҷо навор 18 та мошинои арзон омода кардагаем, мошиное ки шумо гуфта будед. Видеои моро то охираш тамошо кунед ва видеонавори мо лайк гузоред ва дар комментария нависед ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор аст. Мо кӯшиш мекунем ки дар наворҳои оянда пешкаши шумо мекунем. Агар имконият дошта бошед видеои моро падилиста кунед ба имо ва ба дигар сайтҳоятон, бошад ҳар рӯз якта видео пешкаши шумо мекунем. Курси имрӯза бародарон 1000 рубли баробар аст ба 149 сомон 97 дирҳам. рафтем. Якум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2115 дӯстони азиз, соли барои шуда 2006, сӯзишвориш бензин газай, объем моторуш 1.6 инжекторай, коробка передачаш механикай. Состояние мошин беҳтарина, 4 та балони нави приора дора, черепахош варид кардагӣ надора, мошин ягон камбуда дора, амаҷо 100%. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 20 000 сомон бо курси имрӯза гирем 134 000 рубл мешава. кадоми мошинхари аниқай гуфтага арзон мешава, муомила дора. марҳамат бародаро, кадом кадом мошина алкора занг занед, дига маълумотчо хатон гирем, беҳтарин мошина. мегзарем ба деюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra F бародаро хачбек, соли балош 1998, сӯзишвориш бензин газай, объем мотори 6 литрай, коробка передачаш механика, ҳолати мошин беҳтарина, мошин задагӣ пӯшидагӣ надорад. қарор дорад ҳамин хачбек дар шаҳри Душанбе, нархаш 30 000 сомон бо курси имрӯза гирем 200 000 рубл мешава. мошин срочно фурӯхта мешавад, бо арзон мешава, муомила дора. рақамош дар рӯи экрани шумои бародаро занг занед, дига маълумотчо хатон гирем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra G бародаро седанош, соли балош 1999, сӯзишвориш бензини холияй, объем моторуш 1.6 литрай, коробка передачаш механикай, ҳолаташ беҳтаринай, мошин ҳамаҷур 100%, ҳуҷҷатош 1 сола, ягон камбудӣ надорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 43 000 сомон бо курси имрӯза гирем 286 000 рубл мешава. мошин муомила дора, бо арзон мекунем гуфтага. рақамош дар рӯи экрани шумои бародаро занг занед, дига маълумотчо хатон гирем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Daewoo Leganze бародаро, соли барош 1997, сӯзишвориш бензини холияй, объем мотори 1.8 литрай, коробка передачаш механикай, ҳолати мошин созай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 9 000 сомон бо курси имрӯза гирем 60 000 рубл мешава. кадоми мошин харе гуфтага бе мошина бина, бо арзон мешава, муомилаи хуб дора. рақамош дар рӯи экрани шумои бародаро занг занед, дига маълумотчо хатон гирем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Daewoo Tico бародаро, соли барош 1997, сӯзишвориш бензини холияй, объем моторуш 1 литрай, коробка передачаш механикай, ҳолати мошин беҳтарина, аккумулятори навзадагиай, абшиват кардагиай дарош, мотор 100%, хадавои соз, 4 та балони нав дора. мошин вообще азоб кашидагӣ нестай, мошин кам гаштагиай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе бародаро, нархаш 9 000 сомон бо курси имрӯза гирем 60 000 рубл мешава. нархи охирон шаҳр гуфтагиай соҳиби мошинам хи маълумот дига арзон намешава. чӣ маълумоте ки ба шумо фаҳмо набошад, рақамош дар рӯи экрани шумо марҳамат. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Daewoo Lacetti бародаро, соли барош 2003, сӯзишвориш бензин газай, объем моторуш 1.6 литрай, коробка передачаш механикай, ҳолати мошин беҳтарина, ҳуҷҷатош 10 моҳи дигай, ягон камбуда дора. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 27 000 сомон бо курси имрӯза гирем 181 000 рубл мешава. кадоми харидори аниқай гуфтага бо арзон алиш мешавам, хе вариант мондагиай. рақамош дар рӯи экрани шумои бародаро, кадом маълумоте ки ба шумо фаҳмо набошад, занг занед, дига маълумотшо хатон гирем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. BMW 5 Series бародаро, соли барош 1997, сӯзишвориш бензин газай, объем моторуш 2.5 литрай, коробка передачаш механикай, состояние мошин беҳтарина, ҳуҷҷатош 1 солай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 35 000 сомон бо курси имрӯза гирем 233 000 рубл мешава. мошин бо арзон мешава гуфтагиай, фақат хоҳиш кардага беҳуда занг назанед, фақат мошинхаро занг занед. рақамош дар рӯи экрани шумо бародаро марҳамат. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Opel Astra G бародаро хачбекаш, соли барош 2001, сӯзишвориш бензин газай, объем мотори 1.6 литрай,
коробка передачаш механика ҳолати мошин беҳтарина он камбуди надорад. қарор дорад аз шаҳри ваҳдат нархаш 41 000 сомона бо курси имза гирем 273 000 рубл мешавад. ҳай мумкин бо арзон кунад. дигар маълумотро ахтор метавонед бародора занг занен гирен. мо видеоро давом медиҳем. мегзарем ба эълони навбатӣ. Opel Astra F бародаро караван соли барояш 1997 сӯзишвораш бензин газай объем мотораш 1.6 литрай коробка передачаш механикай састияни караван беҳтаринай мошин задагӣ пӯшидагӣ надорад ҳолаташ 100%ай қарор дорад дар шаҳри Душанбе нархаш 30 000 сомонай бо курси имза гирем 200 000 рубл мешавад. мошин бо муомила дора арзон мешавад алишам мешавад. рақамош дар роҳи экрани шумои марҳамат. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Opel Zafira бародаро соли барояш 2001 сӯзишвораш бензини холияй объем мотори 1.6 литрай коробка передачаш механикай састияниш зурай Zafirара қарор дорад дар шаҳри Бохтар нархаш 45 000 сомонай бо курси имза гирем 303 000 рубл мешавад. бо арзон мешавад муомила дорад бародаро. рақамош дар роҳи экрани шумои марҳамат занг занен. кадоитон дар канали мо меҳмон бошед обуна шавен ва якта лайк гузорен давошед тамошо кунед видеонавори моро. раҳмат барои ҳаматон. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. ваз 21099 бародаро соли барояш 2004 сӯзишвораш бензини холияй объем мотори 1.6 литрай коробка передачаш механикай састияни мошин беҳтаринай ҳама чӣ кардагия ягон камбуд надорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе нархаш 30 000 сомон бо курси имза гирем 200 000 рубл мешавад. кадоитон мошин харем бародаро кадом маълумоте ки ба шумо фаҳмо набошад рақамош дар роҳи экрани шумои занг занед дигар маълумотро худтон гирем. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. бояд дигар бародаро ваз 21099 бисёр бародаро хоҳиш кардан соли барориш 2004 сӯзишвораш бензин газай объем мотори 1.6 инжекторай коробка передачаш механика састияни мошин беҳтаринай задагӣ пӯшидагӣ надорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе нархаш 21 000 сомонай бо курси имза гирем 140 000 рубл мешавад. мошин бо муомила дора арзон мешавад. рақамош дар роҳи экрани шумои занг занед дигар маълумотро худтон гирем бародаро. мо наварона давом медиҳем. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. Lada Priora бародаро соли барояш 2008 сӯзишвораш бензини холияй объемаш моториш 1.6 литрай коробка передачаш механика састияни мошин беҳтаринай қарор дорад дар ноҳияи Мастчоҳ нархаш 25 000 сомонай бо курси имза гирем 167 000 рубл мешавад. кадоми мошин харе гуфтагия мошина биёяй пеш бина бо муомила дора арзон мешавад. рақамош дар роҳи экрани шумои бародаро кадоми мошин харен занг занед дигар маълумотро худтон гирен. мо наварона давом медиҳем. мегзарем ба 14 мошини фурӯшӣ. Daewoo Lanos бародаро соли барояш 1998 сӯзишвораш бензин газай объем мотори 1.6 литрай коробка передачаш механикай састияни мошин беҳтаринай почти вагонияй мотор 100% кузов 100 қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд нархаш 22 000 сомонай бо курси имза гирем 147 000 рубл мешавад. кадоми мошин харай бо арзон мешавад муомила дорад. рақамош дар роҳи экрани шумо марҳамат. мегзарем ба 15 мошини фурӯшӣ. ваз 2107 бародаро соли барояш 2001 сӯзишвораш бензини холияй объем мотори 1.6 литрай коробка передачаш механикай састияни мошини хубай ҳама ҷур 100%ай мотор задни мост кор мекунад соз беовоз номерош транзит қарор дорад дар шаҳри ваҳдат нархаш 9 000 сомонай бо курси имза гирем 60 000 рубл мешавад. бо муомила дора арзон мешавад. рақамош дар роҳи экрани шумои бародаро занг занед дигар маълумотро худтон гирен. кадоитон дар канали мо меҳмон бошед агар маъқул боша обуна шавед дар канали мо ва якта лайк гузоред ва давошед тамошо кунед навори моро. мегзарем ба 16 мошини фурӯшӣ. бояд дигар бародаро ваз 2107 бисёр бародаро хоҳиш кардан соли барояш 2008 сӯзишвораш бензин газай объем моториш 1.7 литрай коробка передачаш механикай састияни мошин беҳтаринай ҳуҷҷатош то моҳи майай қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд нархаш 22 000 сомонай бо курси имза гирем 147 000 рубл мешавад. бо муомила дора арзон мешавад. рақамош дар роҳи экрани шумо кадомтон мошин харед марҳамат занг занед.
мегзарем ба 17 мошини фурӯшӣ. Daewoo Matiz бародаро соли барои 16000 сӯзишфурӯш бензин газе объем мотори 1 литрай, коробка передачаш автоматай, состояние мошин беҳтаринай, ҳуҷҷатҳош нав кардагиай, мошин қариб вагония, краскаи раднояй. Қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, нархаш 26000 сомонай, бо курси имрӯза гирем 174000 рубл мешавад. ҳай мумкин бо арзон кунад, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, дигар маълумотро худтон гирем. мегзарем ба 18 мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс бародаро соли барои 1997 сӯзишфурӯш бензин газе объем мотори 8 литрай, коробка передачаш механикай, состояние мошин беҳтаринай, задагӣ пӯшидагӣ надорад, коробкаш 100% кондитсионер дорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 53000 сомона, бо курси имрӯза гирем 355000 рубл мешавад. бо муомилат дорад, мошин арзон мешавад гуфтагӣ, кадоми харидори аниқай занг зана, бо дигар маълумотро худтон гирем бародаро. дар комментария нависем ба шумо чӣ хел мошинҳо дар ақора. мо кӯшиш мекунем ки дар наворҳои оянда пешкаши шумо кунем. ин буд 18 мошини фурӯши мо бародаро. то видеоҳои оянда, худо нигаҳбони ҳамаи шумо.